Хоб, дар Россия ҳар моҳ 20 000 рубл иҷора месупорам, зӯрам намерасад. Агар аз банк пул гирифта хона харам, ҷоиз аст аз маҷбурӣ? Инҷа да, бародарои азиз ва гиромӣ, мақсад ҳамун муомилаи банкира мегӯянд. Яъне агар мо вақтое ки дар Русия сафар доштем, бисёре аз бародаро аз мо савол мекарданд, ки мо, мақсад, аз ҳамин банкҳои Русия пул мегирем, ана хулас ягон маршрутка мехарем ё ягон мошинҳои майдатар мегирем, такси мезанем бо ҳамун, ё ин ки, мақсад, пул мегирем, як хонара мехарему, вале ба воситаи банк, мисол, пулша аз банк пардохт мекунем, оё ҳамино дуруста ё нодуруст? Бародарои азиз ва гиромӣ, мо дар ҳамун ҷо ҳам гуфта будем ва боз ҳам, мисол, ҳамон далелҳое ки дар мазҳаби худмон ҳаст, ки инҷода дар пеши ман ҳам аз Алмабсути имом Сарахсӣ, ҳам ана гӯем далелҳое ки дар китоби Ал-Иноя, шарҳи Ҳидоя, ҳамчунон аз китоби Фатҳулқадири Ибни Ҳумом оварданд, ки قال رحمهم الله: ذكر عن مكحول عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا ربا بين المسلمين وبين أهل دار الحرب في دار الحرب. وهذا الحديث اینجا آمده است: وهو دلیل لأبي حنیفه و محمد رحمهم الله في جواز بيع المسلم الدرهم بدرهمين من الحربي في دار الحرب، وعند أبي يوسف والشافعي رحمهم الله لا يجوز. اینجا در مبسوط آورده است، برادران عزیز و گرامی، که از جانب انا مکحول، این مکحول از زمره تابعین بود که ایرا حتی که فمکحول فقیه ثقة، حتی ایرا میگن هم فقیه بود، هم اهل ثقه بود. وی میارد که ҳадисе ро ки Паямбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта будааст, ки нест рибо ана байни мусалмон ва байни аҳли дорулҳарб фи дорилҳарб, яъне байни мусалмону ғайри мусалмон дар мулки ғайри мусалмон агар ҳамин муомилаи банкӣ шавад, ҳичи боке надорад, гуфтааст. Ин далел гуфтааст, далел аз барои Абу Ҳанифа ва шогирдаш имом Муҳаммад аст ва ҷаноби имом Шофиу ҷаноби имом Абу Юсуф, ки яке аз шогирдои Абу Ҳанифа аст, инҳо гуфтанд, ҷоиз намешавад. Ва китоби Алиноя омадааст: قال لا بين المسلم ولا بين المسلم والحربي في دار الحرب. گفتааст: لا ربا بين المسلم والحربي في دار الحرب عند أبي حنيفة ومحمد رحمهم الله. Инҷадам ҳамин далел овардааст, Иноям, шарҳи Ҳидоям, ҷаноби Фатҳулқадирам ҳаминро овардааст: ولا بين المسلم والحربي في دار الحرب. Ино ҳам ҳамин далелро оварданд, ки яъне ҳамин муомилаҳои банкӣ дар назди мазҳаби имом Абу Ҳанифа, бародарои, байни мусалмону ғайри мусалмон ягон гуноҳе надорад, иҷозат ҳаст. حضرت حذیفه میگوید همراه اصحاب پیغمبر خدا در باب قیامت بحث داشتیم و ناگاه رسول اکرم از پیش ما گذر کرد. گفت: موضوع شما چی موضوع هست؟ گفتیم موضوع قیامت است. رسول الله گفتند: لن تقوم الساعة حتى تكون قبلها عشر آيات. ای امتان من، تا 10 نشانه را شما با چشم خود نبینید، قیامت، آن روز وحشت، بالای شما نمی آید. که آن چی بود؟ یکم طلوع آفتاب بود، از جانب مغرب به جانب مشرق حرکت میکند. دویم دابة الارض بود که با مردم سخن میگوید، جانور است، با زبان آدمی گپ میزند، ما و شما را نصیحت میکند. سیوم دخان بود، دوده بود که 40 روز در روی زمین ایستادگری میکند و از این دود کافرها ورم میکنند، از گوش و بینی آنها زرداب سر میکنند. چهارم Ин оташе буд, пайғамбари Худо гуфт, аз шаҳри Яман мебарояд. Агар шаб дар куҷое бошен, рӯз дар куҷое бошен, ин оташ ҳамроҳи шумост. Фақат бар шумо бод ки ба тарафи Шом сафар кунед. Панҷум чӣ буд? Фуруравии шаҳрҳо дар ҷониби машриқ, гуфтан пайғамбари Худо, сар мешавад. Шашум гуфтан, фуруравии шаҳрҳо дар ҷониби мағриб сар мешавад. Ҳафтум гуфтан, фуруравии заминҳо дар ҷазираҳои араб сар мешавад. Ино ҳам нишонаҳои қиёмат аст. Ҳаштум пайғамбари Худо гуфтанд, Даҷҷол мебарояд. Нуҳум гуфтанд, Ҳазрати Исо поён мешавад. Даҳум гуфтанд, Яъҷуҷ ва Маъҷуҷ мебарояд.